Assalomu alaykum. Mana inja Carmix ovardayım. Soybuxona Sarson akadan obarosh. Sarson ham namukre. Joshua merem, Joshua biton rekhte mitem. Joshua motor oskam mitem. Biton biyor, vay biyor, in biyor. Bitona kubosh bin qatte, vay qatte in khanes. Bu hamash saxdom namukre. И сони рафта Joshua ham rekhte biton rekhte mitem. Bu ham xey xizmato mavjud. Бо ин ба мо Sarson намкин sababаш biton nasos kite biyo, vay kite biyo namugem. Mana mavjud. Стационар насос омаст то 5 метра. Ҷои насос битони насоси калонон намедорам диги ҷо мон даромада корошуно будка митем. Марамат 5 метр ба полне ба ямон мерасад. Турбе мо ҳаст 5 метр рехта митем ҷошба. Ин кармикс ки аралаш мекунем ин бандухтем рехта митем. Ин сони ҳамхел ҷо ҳаст. Намедорам диги трактори калонон намедорам диги ҷо ин трактор чимон медорад худохат. Ина чили ҳаст, 80 ҳаст и отбойникаш ҳаст. Одамай зикр намкунем мо. Кора сар када имрӯз пагака намегардем. Келиши мекунем ҳам вақт медорем. ҳам вақт када митем. Фақат вақташа определённый вақт мекунем. Я рӯз дурӯз разница шоягиш мумкин, лекин вақташа када митем. Сарсон намкунем одамая. Имрӯз пага гуфта. Ки ба ҳамхел хизматто дар кор муроҷиат мекунем, алоқа мебарем.